алейкум подписчикои ман, ама мардуми ютуб. Хостад бо гуфтанем салом ҳама мардуми ғарибда. Марам ғариб мудам шумо ба ғарибӣ. Айни ҳол қарор дорум ба кор, ҷои корумро штагим. Хостад зинда бошам, отон бигрои канал дастгирӣ кунед, подписатсияро фаромӯш накунед на кор. Медурем подписаться мекунем, обязательно дастгирӣ мекунем. Мақсад на ғарибидаем хед кор мекунем, борам ғарибем шумо боре. Обязательно ин канала дастгирӣ кунем бачаҳо ғариб. ҳар як оҳана ки бовар ки кор мекунем арда. Хубтар ҳаматон ахирони гамон шава. Подписатсияро фаромӯш намекунем. Обязательно подписаться мекунем. Каналро дастгирӣ мекунем. Бо кам-кам фуруда мехонем барои шумо. Фурудои ошиқӣ, фурудои ғарибӣ, дар бораи ҳаёт. Ин тариқ кор бор бародаро. Алло нигаҳбони ҳаматон.